дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 68 шаҳри Исфара бо иштироки хонандагони болоёқату ихтирокор аз ҳамаи муассисаҳои таълимӣ аз рӯи номинатсияҳои ихтирокорӣ ва навоварӣ, биология, математика, химия, физика, технологияи иттилоотӣ ва геометрия даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат баргузор гардид. дар маросими ифтитоҳи озмун зикр доштанд ки озмуни мазкур боз як иқдоми дурандешонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буда барои дарёфти истеъдодҳои нав дар соҳаи илмҳои дақиқ, табиатшиносӣ ва риёзӣ баргузор гардида истодааст. чанде қабл бо ибтикори пешвои муаззами миллат озмунҳои Тоҷикистон ватани азизи ман ва фуруғи субҳи доноӣ китоб аст оғоз гардида буд. озмуни илм фуруғи маърифат сеюмин иқдом аз ҷониби сарвари давлат буда дар доираи эълон гардидани 20-солаи омӯзиш ва рушди илмҳои дақиқ, табиатшиносӣ ва риёзӣ амалӣ шуда истодааст ва ҳадаф аз баргузории озмун ин аз байни давталабон дарёфт намудани нобиғаҳои нав махсусан дар соҳаҳои илмҳои дақиқ мебошад. баргузории озмуни имсола аз озмунҳои солҳои пешин ба куллӣ фарқ дорад, чунки аз худи омадани хонандагон аз шумораи иштирокчиёни имрӯза даври якуми озмун хеле огоҳ ҳастем ки озмун хонандагон барои баргузории ин озмун барои иштирок дар ин озмун тайёриҳои зиёде дида омадаанд. соли гузашта дар даври ҷумҳуриявии озмуни илм фуруғи маърифат 3 нафар ғолибон аз шаҳри Исфара дар даври ҷумҳуриявӣ ғолиб гаштанд ва имсол мо умед мекунем ки иштирокчиёни имсолаи озмун дар даври ҷумҳуриявӣ миқдори онҳо хеле зиёд мегарданд. ин заводи ҳозирзамоне ки аз он спирт мебарояд, маҳсулоти хоми завод ин гази метан мебошад. аз гази бо ҳамроҳии гази метан бо якчанд роҳҳо спирти этанол ҳосил карда мешавад. спирте ки мо истеҳсол мекунем дар тиб васеъ истифода бурда мешавад. таъкид гардид ки ҳадафи аз баргузории озмуни илм фуруғи маърифат дарёфти олимон ва нобиғаҳои нав аст. озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат дарёфти истеъдодҳои нав дар замони илму технологияи навин, рушди минбаъдии кишвар ва ҷалби ҷавонон ба фанҳои дақиқ буда барои бозёфти ихтирокороне равона гардидааст ки дар соҳаи илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ фаъолият мекунанд.